ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ҳозир мо маликая ба детсад мегуселонем ва баъдан влогамои давом медиҳем. Дар берун якҷоя ош мепазем. Бошед машунчик имрӯз маша детсад мебарад маликая. А что ты хочешь купить? хоҳарону модарони азиз, инҷо бошад ман барои шумо як дӯзандаи пурҳунара тавсия метиҳам. Ин хоҳари мо тоҷик ҳастанд, дар яке аз шаҳрҳои Россия қарор доранд, цехи дӯзандагии худашона доранд. аз материалҳои бо сифати турецкӣ, гипоаллергенӣ, пастелни бельё барои кӯдакон, барои худатон лозим бошад. размератонро менависед, ин хоҳари мо медӯзанд ва бароятон равона мекунанд. ба рақамҳои анамин зери видео метавонед нависед. танҳо ватсап духтарои азиз занг назанед, нависед чӣ хел размер барои шумо лозим, нависед, ҳамаи размерҳоро медӯзанд. барои кӯдакои навзод метавонед конверт заказ кунед, болиш заказ кунед. ман ҳам барои фарзандонам пастелни бельё харидорӣ кардам. духтаро ҳамин рӯзҳои наздик ба мебиёд, ҳатман барои шумо абзор мекунам. як бори дигар такрор мекунам ки ба ҳамаи шаҳрҳои Россия доставка доранд. нависед хоҳарони азиз. ана рамашкаҳои ман бинед чӣ хел шукуфтааст. ҳозир инҷа бошад петуня. ин петуня монанди сада мешудааст. бинед анамин ваёш ҳамаш мешукуфад. ин бошад кабудиҳо. кашниҷа бинед чӣ хел аҷоибот шудааст. байни 3 рӯз 4 рӯз ба намихел калон шуд. ҳар рӯз об мемонем. анавай бошад пион. гулҳо камтарак баланд шаванд, ман садови игрушкаҳо мешавад, ҳаминое мебурорам, мемонам, ҳаминҷои фасон мекунем. Какую цену они у вас? Вот эти. Да. А попуточки, да, там? А вот эти милар или милар, как называется? Не, сема до колонны. Да. А это ух, нет? Это милар, да? Эти какие красивые, крупные, шампульки все. А вот эти вот, которые зелененькие, почем они у вас? 400? 390 можно. 390 можно, больше, чем там, да? Все-таки надо смотреть, спрашивать. Не важно, вы хорошо, не важно, нет, это же выгодите. Так сделаем. А эти куры почем? хоҳарони азиз, дар комментарии влоги охиронам бисёр дуоҳои нек кардед дар ҳаққи фарзандони ман. ҳазор раҳмат. аз якояки шумо миннатдор ҳастам. ба ҳамаи шумоён низ тани сиҳат, хонаи обод хоҳонам. инҷо бошад духтарои азиз, 1 июн рӯзи кӯдакон буд. мо тасмим гирифтем ки ҳамроҳи Рустам барои кӯдакон ягон чизи болаззат омода кунем. купате тайёр мекунем. аз магазини ҳалол харидорӣ кардем бо гӯшти мурғ ва баъдан ман сабзавот майда мекунам. ҳар шом дида дар хоб
زیبایی از یار در جدایی در کلبه گدایی آمد وطن به یادم. компота тайёр кардам духтарои азиз. инҷо сабзавота майда кардам. духтарои ман аз лагер омаданд. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯроки истеъмол карда истода бошед. хоҳарони азиз, инҷо ман барои хӯроки нисфирӯзӣ йогуртовый суп мегӯянд. Инро ҳам ман аз интернет ёфтагӣ, аз канали турецкӣ ҳамина омода карда истодаам. ин бениҳоят як хӯроки барои ҳавои гарм беҳад форам аст. барои омода кардани ин хӯрок ба мо биринҷ лозим аст, ҷурғот ёки сметана. ман инҷа як упаковка сметана илова кардам ва тақрибан 500 миллиграмм ҷурғот, 2 дона тухм, ана ин бошад пудинаи қоқкардагӣ, боз чӣ, ана ин бошад равғани сливочникати, яъне маская об карда ва илова кардам. паприкаи сурх, ана мина ҳамин хел омехта мекунем, мерезем, беҳад болаззат мешавад духтаро. рецепти пурраш канали мо ба ҳаст духтарои азиз, ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. барои оилаи ман беҳад ҳамин хӯрок писанд аст. ҳар тобистон ман ҳар рӯз қариб ҳамина тайёр мекунам. ягон хӯроки вазнинам тайёр мекунам, мисол макарон ё киош ё дамлама. баъд анамин пер якумаш ба албатта аз ҳамин супам тайёр мекунам. ана ҳамин хел мешавад, беҳад болаззат. монанди мастова ҳаст, ку мо ба тоҷикова мастова ҳаст, мошхӯрда ҳаст, монанди ҳамин мешавад. мебинед биринҷ кати ягон чизи зиёдатӣ нест. мисол баъзе кӯдако ҳастанд ки сабзӣ намехӯранд, пиёз намехӯранд. ин беҳад ҳамин хел барои кӯдако хӯроки дилкаш. имрӯз духтарои ман уборка доранд. хоҳарони азиз, духтаро уборка доранд. ман пухтупаз карда истодам. сир тарошидам духтаро барои хачапури. хачапури як хӯроки дӯстдоштаи фарзандони ман шуд. камтар сирба вай илова кардам, творог илова кардам, ки дидам ки интернетда бисёр ҳамин хел творогкатиам ҳаст рецептор. ана ин хамир духтаро, хамираш бениҳоят баланд шуд уже. мебинед дрожжии бисёрам илова кардагӣ набудаму, лекин хамир нақс шуд. ҳозир тайёр мекунам. тарзи омода карданама пурра дар видеоҳои пештара ҳаст, метавонед дар ҳамон ҷо бинед пурра рецепташро, тарзи омода карданашро. ҳозир баъди тайёр шудан ман результаташро нишон медиҳам. боз ана ин думба бинед қоқ шуда истодааст духтаро. ҳозир худам ҳамин ҷава ягон паша намедод, барои ҳамин рошу кушодам. ҳамин хел духтарои азиз, ана ҳамин хел хачапури тайёр шуд. 4 дона ҳамин хел хачапури калон шуд духтаро. ҳатман ҳамин рецепт кати омода кунед. боварӣ дорам ки ба ҳамаи аҳли хонадонатон писанд меояд. بچگیم به کسو تنها گذشت با درو با خوش چینی ها گذشت. хоҳарони азиз, имрӯз оши палов омода мекунем. инҷо ман гӯшти майда кардам. ҳозир сабзӣ майда мекунам, реза мекунам ва баъдан якҷоя хӯроки нисфирӯзӣ омода мекунем. духтарои азиз, дар бораи шаҳри мо мепурсед. шаҳри мо як майда, як шаҳри майда монанди як посёлок городского типа. ин хел магазинҳои калон надорад, мисол торговый центрои калон надорад. ҳамин хел шаҳри тинч, шаҳри пенсионеро мегӯянд, шаҳри нафақахӯро мегӯянд. барои чӣ? барои он ки асосан ҷавонҳо нестанд ин шаҳр ба
оилаҳое ки фарзанддоранд, барои оилаҳои фарзанддор бениҳоят шаҳри қулай аст. духтаро детсад дорад, мактаб дорад, лекин ягон перспективаи оянда надорад. бисёр пурсидед ки кадом шаҳр, тарафи Москва ё Подмосква? Не, мо тарафи Оренбургда зиндагӣ мекунем. худи Оренбург як шаҳри калон аст, лекин мо қишлоқаш ба вилояташ ба зиндагӣ мекунем. Что, Маша? Бумага еще нужна? Нет, хватит. از دوست دیده آزار و از شحنه خاطر افگار، دور از دیار و از یار آمد وطن به یادم. با یاد اهل و فرزند شب شد بروز پیوند، بر جوش فکر سوگند آمد وطن. оши мо ҳам омода шуд. влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад. شست می انداختم بر رود مست تا بیفتد ماهی طلا به دست. شست می انداختم بر رود مست تا بیفتد ماهی طلا به دست. بچگیم با امید ماهی طلا گذشت. بچگیم با